افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌های خلق تاجیک در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. салом бачаҳои азиз, афсонаи хоби ширин сар мешавад. имрӯз шумо афсонаи Симакро гӯш мекунед. инак омода ҳастед? афсонаро сар мекунам. буд набуд, як симаки қобилак буд. вай ҳар сол дар баландтарин шохҳои дарахтони беша лона месохту тухм карда бача мебаровард. лекин ҳамин ки бачаҳояш парончак шуданд, як ҷонвари зарде гӯшҳояшро сих карда ба зери дарахт меомад. симак, симак, ҳо симак, мегуфт, агар ҷон ба ту азиз бошад, бачаҳоятро парто, агар напартоӣ, баромада ҳам худатро мехӯраму ҳам бачаҳоятро. оҳ, симаки бечора ҳайрон мешуд. фикр мекард ва ҳеҷ илоҷе наёфта аз тарс бачаҳояшро ба поён мепартофт. он ҷонвар бачаҳои ӯро хӯрда, сер шуда, шодию бозӣ карда мерафт. симак дар лонаи холӣ гирёну нолон мемонд. оҳ! дигар тоқати симак намонд. ба пеши зоғи ало рафта гуфт: зоғак, рӯзам сиёҳ, намедонам чӣ кор кунам. бигӯй, чӣ воқеа шудааст? пурсид зоғ. ман ҳар сол бача мебарорам. ҳамин ки бачаҳоям парончак шуданд, як ҷонвари зардаки чашмонаш алав бар ин суб сурхӣ, гӯшҳояш сих омада: симак, ҳо симак, бачаҳоятро парто, агар напартоӣ, баромада ҳам худат ҳам бачаҳоятро мехӯрам, гуфта маро метарсонад. ноилоҷ бачаҳоямро мепартоям. вай хӯрда шодию бозӣ карда меравад. ҳамин хел шудан гирад, мани бечора бенаслу бефарзанд шуда мемонам. симак ин гапро гуфта зор зор гирья кард. эй симаки сода, бесабаб ҷони нодон дар азоб нагуфта буданд, гуфт зоғи далер. номи ин ҷонвар рӯбоҳ. зоти рӯбоҳ бисёр маккор мешавад. вай туро фиреб додааст. аз дуғу дарангаш натарс. вай ба дарахт баромада наметавонад. рав, гирья накун. натарсида номаъқул карда гӯю осуда зиндагӣ кун. худат мебинӣ, ҳеҷ кор карда натавониста меравад. симак шод шуда ба сӯи лонааш парида рафт. соли дигар бачаҳои симак қариб парончак шуда буданд ки боз рӯбоҳи маккор аз куҷое пайдо шуда омаду ҳамон гапи пештарашро такрор кард. симак гуфт: номаъқул кардӣ. рӯбоҳ якбора оташин шуду аз чашмонаш гӯё оташ меборид. парто мегӯям, парто мегӯям, парто, гуфт рӯбоҳ овозашро воҳиманок карда. напартоӣ, баромада туро порра порра мекунам. симак аз лонааш сарашро боло карда нотарсона гуфт: номаъқул кардӣ, номаъқул кардӣ. рӯбоҳ дандонҳояшро соида ғиҷи рост занонд. вай аз дилаш гузаронд ки ин корро ба симак зоғ ёд додааст. аввал зоғро ҷазо додан дар кор. баъд рӯбоҳ ба як лойхона даромада 2-3 бор ғел заду лоёлуд шуда
хобид. зоғ дид ки рӯбоҳ балой ҷӯлида тамоман мурда бар ин хобидааст. ҳа, акнун ба дастам афт додӣ гуфта, аз рӯбоҳ дуртар истоду бо диққат нигоҳ кард. рӯбоҳ намеҷунбид, нафас намекашид, чашмонаш ҳам пӯшида. зоғ оҳиста парида рафту ба болои шиками вай нишаст. эй рӯбоҳи макор, аввал шикаматро кафонам ё чашмонатро кофта гирам, гуфта дар болои рӯбоҳ ба рақс даромад. рӯбоҳ оҳиста як пешашро бардошта чанг зада зоғро гирифт. аҳа, акнун худат гӯй, гуфт ба зоғ. аввал калатро канда хӯрам ё ин ки бо пару болат фурӯ барам? зоғ ба тақтираш тан дода гуфт. хайр рӯбоҳ, ту ғалаба кардӣ. акнун чӣ хел мехоҳӣ ҳамон хел хӯрдан гир. лекин агар як кор кунӣ, гӯшту устухони ман хамир бар ин мулоиму ширин мешаванд. чӣ кор будааст? пурсид рӯбоҳ. маро аз лаби ягон ҷар ба поён парто, гуфт зоғ. ман ғелида меафтаму устухонҳоям майда майда шуда гӯштам ҳалво бар ин мулоим мешавад. на танҳо мулоим, балки ширин ҳам мешавад. ин гап ба рӯбоҳ маъқул шуд ва аз пои зоғ кашида ба лаби ҷарӣ бурда зоғро ба поин партофт. зоғ андак ғелида фуромаду ба сари як бутта нишаста қар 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 кардан гирифт. рӯбоҳ гуфт. чаро ғелида намеравию қарқар карда нишастаӣ? номаъқул кардӣ, гуфт зоғ ӯро масхара карда. рӯбоҳ дар ғазаб шуда ҷаҳида худашро ба болои зоғ партофт. зоғ парид. рӯбоҳ сарнагун ба қари ҷарӣ афтод ва ҳалок шуд. ҳамин хел зоғи доно симаку худашро аз чанголи рӯбоҳи макор халос кард. бачаҳои азиз, ин буд афсонаи халқи тоҷик симак. акнун рафта дасту рӯятонро шуста хоб кунед. хоби ширинро ба шумо таманно дорам. афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон.